Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту, бародарони қандум, ҷавонои муҳтарам, навасако, ҳавасакои қанди бобош, зиндаву сарбуланд бошен. Хуб, динама ду наворе кардам оиди чемпиони ҷаҳон Нурулло Алиев, навасаи қанди бобош. Дута навор кардам, яке дуо додум, яке табрик кардам. Табрик накардам, ҳозир табрик мекунам, ака вай кардам, як чӣ мегӯянд, хай як хирсандӣ кардам да, муборакбоӣ кардам. Ва имрӯз чӣ гуфтани ҳастам? Нуруллоҷони қанди бобош бисёр комментария нависондам нава ки и Нурулло оли чи, оли мусобиқот дар пеша, оли чемпиони ҷаҳон. Э бародарои қандам, чемпиони мутлақи ҷаҳон ман эълонш мекунам. Дасташ боло шид, анами хер. Аллоҳ қати дасташ боло шид, саҷда кард, дастша боло кардан, UFC-да байрақи Тоҷикистон, чемпиони мутлақи кураи замин. Чизе мегӯям, бигӯям мара, чизе мегӯям, бинависем мада. Ман чемпиони мутлақи ҷаҳон ва эълон мекунам. Ана бобош эълонш мекунад. Бигӯен чизе мегӯен, чизе комментарда менависем, бинависен. Нуруллоҷони қанди бобош, худо нигаҳбон боша, ҳама вақт қави ирода, ҳама вақт нияти нек қатӣ, ҳама вақт дили пок қатӣ, фақат мақсад қатӣ, мақсад ки ман победит мекунам, тамом, ман победит мекунам. Вақте ки мақсад гузошти ки ман победит мекунам, иншоалло ба амри худо победит мекунӣ. Баъд иҷарам ба хости худо, ба хости худои меҳрубон, иншоалло ба амри худо победит мекунӣ. Победит кардай ва оянда агар садҳо раундам шава ку, иншоалло ба амри худо победит мекунӣ. Фаҳмидӣ? Ягон кас бо вай намекунад, бо ҳами тоҷикои худ мега, э гиҷо гиҷо чемпиони мутлақи ҷаҳон бобош эълонш мекунад. Фаҳмидӣ? Иншоалло ба амри худ чанд раунде бизана, ҳамин хел чемпион мерава. Мо дига чемпиониро аз даст наметиҳем. Яке Нурулло Алиев чемпиониро аз даст наметиҳа, яке бобош блогерро аз даст наметиҳа. Хотиртонро ҷамъ бигирен. Фақат ай худои мутаол хоҳони онам аст ки ҳамин умраки Нуруллоҷона умракша дурост кунад, танша сиҳат кунад, мағзша солим кунад, хушиҳои зиндагӣ насиб рӯзиш бигардонад. Дар арсаи байналмилалӣ парчами Тоҷикистони азиз сарбуланда парафшон кунад, доим сарбуланду обрӯманд бошад. Аҳсан ба падару модари ин. Албатта дуои падару модар, дуои бузургон, дуои гузаштагон, дуои пирони кор, албатта бо хости худо як чӣ мешавад. Мегӯянд ки арча ба об сабз мешававу одам ба дуо. Риштаи суханро дароз намекунам. Мо бояд барвақттар табрик мекардам, не ки дар як ҷо мо камтар мани мошин шидем, ана шофёрмон камтарак дер кард. О, инҷа бо як чиза гирифта бурдаистем, оли ба ин навор мекунем, куҷо рафтаистем, куҷо рафтем, барои ин навор мекунем. Оли ма зинда ва сарбуланд бошен. Аҳсан ба ин шермарди ватан, аҳсан, аҳсан. Гапҳо бисёр, як ҷо ба ҳазуртар бишинем, баъд суҳбат кунам. Мо ифтихор мекунем, мо ифтихор. Ҳар гап нанависем. Як саҷдаи кардагӣ вай дар уҷа, дар ринг, як саҷдаи кардагӣ вай, як алҳамдулиллоҳ гуфтагӣ вай, фаҳмидӣ? Як риши суннатӣ вай, фаҳмидӣ? Тамоми дунё тарафдор шай, фаҳмидӣ? И обрӯи миллати Иброҳими Халилуллоҳ. Зинда бошед. Салом алайкум, бародарони қандум, рекламара сар кардум. Худо нигаҳбонт боша. Мана ширкати ҳоҷиён таксиё ки граница мера Қазоқистон, Россия меран меояд. Шумо якум борем, дуюм борем? Дуюм борем, насиб боша. Рафта омадаистед, на? Чӣ хелам ширкат? Ҳамаш соз, ягон документи кама ки хел вайрунранг боша, чӣ хел мекунад? Мезгарон меравам. Бениҳоят ширкати хуб, чи камбудӣ шид, метавонем ки бо бободам занг занем ки камбудӣ чия. Гумони бад накунем, иншоалло ба амри ҳама тенҷ, ором зиндагӣ.